бо гузашти зиёда аз 8 моҳ аз ҳамлаи Русия ба Украина назари сокинони Тоҷикистон ба ин ҷанг тағйир ёфтааст. акнун дар суҳбатҳо ё шабакаҳои иҷтимоӣ пуштибонӣ аз Русия мизбони садҳо ҳазор муҳоҷири тоҷик камтар ба мушоҳида мерасад. коршиноси тоҷик Абдумалик Қодиров мегӯяд мавқеъгириҳо дар ҳоли тағйиранд. و این گویم که تغییر موقع نه اونقدر مقابل جنگ چقدری که نزدیک با مقابل جنگ مخالفی شدید این جنگ نباشد هم ولی ضد کشتارهایی که در این جنگ رخ داده ایستادن میباشد. ба қавли Қодиров тағйир дар ҳоли пеш омадааст ки дар ҷанги Украина теъдоде аз тоҷикистониён низ қурбон шудаанд. ҳамчунин қарори ба серсозӣ ё мобилизатсия тоҷикони муқими Русия ва хонаводаҳоро дар Тоҷикистон нигарон кардааст. ба мушоҳидаи Қодиров бетарафии мақомоти Тоҷикистон низ сабаб шудааст ки тақрибан 3/1 тарафдорони Русия дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ тағйири назар кунанд. на Қазоқистон на Ӯзбекистон 1500 километр дарозии сарҳад бо Афғонистон надорад. ин хел дардсаре ки мо дорем ва угрозае ки мо дорем, таҳдиде ки мо дорем ва ё надорам. ба ивази ин Тоҷикистон ранги ва ё на газ на нафт надорад ки камтар мустақилтар баромад кунад, мустақилтар гап занад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки инҷо позиции давлати мо хуб ки мо тарафдорӣ намекунем. мо мумкин гап намезанем, лекин тарафдорӣ на ин тараф на вай тараф намекунем. дар ҳамин ҳол матбуоти Тоҷикистон бахусус матбуоти давлатӣ дар мавриди ҷанги Русия ва Украина сукут меварзад. ҳарчанд дар матбуоти мустақил аҳёнан аз ин ҷанг ёд мешавад, аксарият ба хомӯшӣ бартарӣ медиҳанд. баҳона ё далел ин аст ки нохоста ба муҳоҷирони тоҷик дар Русия осеб расонида шавад. شما به من 10 اویله را نمبر کنید از همسایه خودتون که بر زندگیشون به روسیه وابسته نیست. در هر دهمین اویله یا که در هر پنجمین اویله در تاجیکستان یک نفری است که زندگیش از بود و باش مهاجران در آنجا وابسته است. به همین خاطر اونها نه نظرشون را میگویند نه اصلا نظر دارند در این مسئله. بهتر است که اونها خاموش باشند. як роҳи изҳори мавқеъ дар Тоҷикистон орзуи хатми ҳарчи зудтари ҷанг дар Украина аст. ин ҷо ҳам гуфта мешавад ки он ба кору даромади муҳоҷирони тоҷик ва ҳамчунин иқтисоди Тоҷикистон таъсири манфӣ дорад. ҳатто рӯзҳое ки аз басеҷ дар кишвари худ гурехтаанд шарҳе намедиҳанд. اگه تمام شود خوب بخیر زمستون پیش خلق بعضو اگه یا چی بگو ما یا شهروندی نامه دو کار نداره مثلا چیزا. Можно без комментариев все-таки? Да, экономика Россия, Федерация Россия таъсир мекунад. Лекин ба мо не. Ба муҳоҷирон бале каме таъсир меёбад. марказҳои омӯзиши афкори ҷомеа низ аз ин мавзӯъ парҳез мекунанд. мегӯянд ҳам сиёсист, ҳам ҷанги марбут ба Русия аст. вале орзуи тезтар тамом шудани ҷанг худ баёнгари мавзеъгирии бисёре аз сокинони Тоҷикистон аст.